салом алейкум дӯстони азиз, хушхабар. Акнун ширкати софсавдо аксияи нави соли навиро ба шумо пешниҳод мекунад. Шумо метавонед худи ҳамин рӯз дорои хусатонро заказ карда ва бо нархи аз ҳама арзон дастрас намоед. Дорои табобатӣ инҳо мебошанд: барои зиёд намудани мӯи сар ва риш, барои қад давондан, барои фарбешавӣ ва харобшавӣ, барои касалиҳои псориаза, барои сафедшавии пӯст, барои простата ва барои геморрой ва инчунин гуфта намонад ки дори алҳадае ки ба хости Аллоҳ ба ҳама дарҳо даво мебахшад ба шумо ин ширкат пешниҳод мекунад. Ва инчунин шумо метавонед ба сомонаи sof.ro дар омада маълумоти бештар оиди ҳамаи дорои хусатон гиред ва баъдан заказ кунед. Доставка ба шаҳри Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат аст ва ба дигар шаҳрҳои Россия бошад дар муддати 3 рӯз. Ва инчунин гуфта намуд ки доставка ба Тоҷикистон низ ҳаст. Софсавдо ҳамеша ва дар ҳама ҳолат бо шумост.